расман муҳориба дар вазни 61 килограмми UFC байни Саид Нурмагомедов бо рекорди 17-2 ва Ҷонатан Мартинес бо рекорди 17-4 рӯзи 11 март дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайк розер карда 3-4 калима комментария нависед. Вазни нимёнаи UFC Гилберт Бёрнс баъди ғалабаи худ дар муҳориба зидди Нил Мегни гуфт ки рақиби навбатии худ киро дидан мехоҳад. ба ман Колби Ковингтонро диҳен, чунки ҳамаи ин шахсҳо аз ман гурехта гашта истоданд. Агар ки Колби ин муҳорибаро нахоҳад, агар ки UFC ин муҳорибаро нахоҳад, пас ба ман Билол Муҳаммад ё ин ки Хорхе Масвидалро диҳен. Барои ман фарқ надорад ки бо кӣ ҷангам, аммо ман мехоҳам ки соли 2023 соли пуравҷ бошад. Ман ягон гуна хатогӣ кардан намехоҳам, чунки ният дорам исбот кунам ки ман барои довталаб шудан сазоворам ва соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавам. Барои ҳамин агар ки Колби розӣ нашавад, пас ба ман Билол Муҳаммад ё ин ки Хорхе Масвидалро диҳен, гуфтааст Бёрнс. хотиррасон мекунем ки айни замон Билол Муҳаммад, Хорхе Масвидал ва Колби Ковингтон муҳорибаҳои таъиншуда надоранд ва яктай аз онҳо рақиби Гилберт Бёрнс шуда метавонанд. чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев тасдиқ кард ки Ҳабиб Нурмагомедов ба муҳорибаи ӯ намеояд. вақте ки дарҳои октагон маҳкам мешавад, дар бари ту ягон кас намемонад. албатта ки бе Ҳабиб ҳамаи кор дигар гуна мешавад, аммо ман аллакай чанд маротиба бе ӯ ҷангидагиам ва ӯ наметавонад ки доимо дар бари ман бошад. албатта хуб аст вақте ки ӯ дар бари туст. ӯ ҳамаи ин бозиро хуб мефаҳмад. ӯ медонад ки барои муҳориба ва вазн кам кардан чӣ бояд кард. дар бар чунин шахси пуртаҷрибаро доштан хеле хуб аст. вақте ки чунин шахс бо туст, ту қувваи худро дар дигар корҳо сарф намекунӣ. аммо ман мефаҳмам ки ӯ бояд вақти зиёдтари худро бо оилааш гузаронад, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки менеҷери онҳо Ризван Магомедов чанд рӯз пеш гуфта буд ки Ҳабиб Нурмагомедов ба ин муҳориба намеравад ва чӣ гуна ки мебинем дӯстон, худи Махачев низ ин чизро тасдиқ кард. дӯстон, дар ҳақиқат дар бар чунин шахсро ба монанди Ҳабиб доштан хеле хуб аст, аммо ман фикр мекунам ки айни замон Ислам Махачев дар қуллаи баландии карьераи худ қарор дорад ва боз ӯ чанд маротиба бе Ҳабиб баромад кардааст ва ин чиз барои ӯ проблема нахоҳад шуд. рӯзи 21 январ дар назди посолствои Турсия ва Шветсия аксия бо номи Курси сахт гузашт, ки дар он як намояндаи ин аксия бо номи Расмус Палудан дар назди ҳама китоби муқаддаси Қуръонро оташ зад. ҳукумати Шветсия ин рафтори ӯро дастгирӣ накарданд, аммо ин корро қонунӣ номиданд ва ин кори кардаи ин ҳаромӣ бисёри мусалмонҳоро ба ғазаб овард. ҳамчунин ҷангвари бебохти UFC Ҳамзат Чимаевро, ки шаҳрвандии шведӣ дорад. Чимаев дар ин бора чунин суханҳо навишт: ин роҳбари партияи Курси сахт барои мо террорист аст. ман мусалмонам ва ман ягон вақт зидди дини ягон кас набудам. ягон вақт кори кардаи ӯро ки зидди дини дигар кас кардааст ман кардагӣ нестам. барои чӣ шумо ба ӯ иҷозат медиҳед ки ин гуна корҳоро кунад? мо набояд ки хаб кунем. шумо моро бародар меҳисобед, пас эҳтироми худро ба мо нишон диҳед, навиштааст Чимаев. ва дӯстон, дар ҳақиқат доимо нисбати дини ислом ҳар гуна корҳо мекунанд. ман ягон бор нашунидам ва надидам ки ягон мусалмон нисбати дини дигар касо ин гуна рафтор карда бошад. барои ҳамин дӯстон, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ҳатман дуо карда аз Аллоҳ талаб кунед ки ин гуна ҳаромиҳоро ҷазо диҳад. мо набояд гӯем ки аз дасти мо ҳеҷ кор намеояд, чунки мо мусалмонем ва аз дасти мо дуо кардан меояд. мо бояд сидқан дуо кунем ва иншааллоҳ Аллоҳ дуои моро мешунавад ва чунин ҳаромҳоро хору залил мегардонад. то боздид дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.